нозирони сарёсати ҳифзи муҳити зист дар вилояти Соғ амалиёти махсусро ташкил карданд. онҳо аз поёноби нерӯгоҳи обии барқии Қайроқум то сарҳади ҳудуди ҷумҳурии Ӯзбекистон дар соҳили дарёи Сир корҳои назоратиро анҷом доданд, то аз сайди моҳӣ пешгирӣ карда шавад. зеро ҳоло мавсими манъи моҳӣ мебошад, чунки дар ин давра моҳиҳо тухм мегузоранд. нозирони сарости ҳифзи муҳити зисти вилояти Соғ амалиёти назоратиро оғоз карданд. онҳо соҳили дарёи Сирро давр мезананд, то аз моҳидорон ки дар давраи манъи моҳидорӣ сайд мекунанд онҳоро дарёфт ва аз ин кирдорашон боздоранд. ҳадафи асосӣ ин зиёд намудани тухмиҳои моҳӣ дар доҳили дарёи Сир мебошад. давоми 15 рӯзи давраи манъи сайди моҳӣ дар ҳудуди вилояти Соғ, махсусан дар кӯлу обанборҳо 42 маротиба амалиёти фаврӣ аз ҷониби нозирони экологӣ, махсусан шӯъбаи назорати давлатии истифода ва ҳифзи олами наботот, ҳайвонот ва захираҳои моҳӣ гузаронида шуд. дар натиҷа 3 парванда бо моддаи 223 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тартиб дода шуда ба мақомоти прокуратура ирсол карда шуд. 16 протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон бо моддаи 223 низ тартиб дода шудааст. ҳамчунин 94 амрномаҳо ба сокинон дода шуд, то аз қонуншиканӣ пешгирӣ карда шавад. мақсад аз тартиб додани мавод ин пешгирии кирдорҳои номатлуб дар кӯлу дарё ва обанборҳо ҳангоми тухмгузории моҳиҳо мебошад. дар ин давра аз тарафи сароёсати ҳифзи муҳити зист ва зерсохторҳои он дар шаҳру ноҳияҳо зиёда аз 50 маротиба амалиётҳои назоратӣ гузаронда шуд. айни ҳол зиёда аз 30 адад протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст ва инчунин дар ин давра аз тарафи мақомоти ҳифзи муҳити зист 3 ғайриқонунии сайди моҳӣ ошкор карда шуд. мавод тартиб дода ба прокуратура пешниҳод карда шудааст. айни ҳол дар баррасӣ қарор дорад. нозирони сароёсати ҳифзи муҳити зист амалиёти назоратиро ҳамарӯза новобаста аз соати коре анҷом медиҳанд. ин гурӯҳ дар тамоми минтақаҳо, шаҳру ноҳияҳои ҳудуди вилояти Соғ фаъолият доранд. ҳадафи асосӣ пешгирӣ аз сайди моҳӣ ва иҷроиши фармоиш мебошад. мақсади гузарондани амалиёт дар он мебошад ки ҳифзи дар даври тухмгузории моҳиҳо қарор дорем ки аз 1 апрел то 15 июли соли 2024 бо фармоиши раиси кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин фармоиши сардори сароёсат дар вилояти Соғ, мо дар ин давра манъи тамоми намуди сайди моҳиҳо манъ шудааст. барои ҳифз кардани моҳиҳо амалиётҳо гузаронда истодем. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола аз 1 апрел то санаи 15 июн давраи тухмгузории моҳиҳо аст. мақомот дар якҷоягӣ бо сароёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят барои ҳифзи моҳиҳо ва зиёд намудани навъу намуди он ва ҳамчунин пешгирӣ намудан аз қонуншиканиҳо сайди моҳиро манъ мекунанд. ин давра беш аз 2 моҳ идома мекунад. гузориши Мафнун Шукур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии хабар.